Бо дуруд, дӯстони азиз. Сипос аз ҳама касоне, ки каналро follow карданд, яъне ба канал обуна шуданд ва ҳамчунин видеоҳои моро дунбол мекунанд, коммент менависанд ва лайк мемонанд. Инҷо як шеъреро аз хонум Мағфират Юсуфӣ барои шумо мехонам. Вақте зи ғам дилат афсурда мешавад, гулҳои орзут пажмурда мешавад. Вақте зи ғам дилат афсурда мешавад, гулҳои орзут пажмурда мешавад. Аз хешу аз табор, аз ёру аз диёр, вақте ки хотират озурда мешавад. Зери фишори дил, аз гирудори дил, рагбор дар танат афшурда мешавад. Пеши табиб агар бурди ниёзи худ, пеши табиб агар бурди ниёзи худ, гӯяд ки одамӣ солхӯрда мешавад. Вақте ки одамӣ шуд солдидатар, аъзои ҷони ӯ ҳам хӯрда мешавад. Дар зери бори ғам бо шонаҳои хам, шери жиён ҳам бегурда мешавад.